Модар. Пирӣ, бузургӣ бо бузургият намирӣ. Ба дунё шӯҳрату шому мақомат баланд аз маснати шоҳу вазирӣ. Модар он сарчашмаи ҷӯшони ҳаётест, ки ҳастии моро аз файзи худ шодон мегардонад. Модар сарчашмаи меҳру муҳаббат, шавқати беканор, нури ҳар як хонадон аст. Модар туи он моҳи дурахшоне, ки бо нури меҳрборат шабҳои тираву торики моро равшан месозӣ. Модарҷон, ҳар як тори мӯятро мепарастам, зеро мӯи чун сиёҳу рӯи чун сафедат барои ба камол расидани ҷигарбандонат сафед чашмаву дар рухсораҳо гули садбаргат ожангҳо падид ва тамоми умр баҳри пешравию саодатмандии рӯзгори фарзандонат шукӯҳу шаҳодат бахшидаӣ. Сажда орам пеши поят, модарам, садқаи ҳар тори мӯят, модарам. Шеър аз Мирзо Турсунзода. Тифл мондам аз ту, модар, рӯи ту дар ёд нест. Қомати ту, чашми ту, абрӯи ту дар ёд нест. Дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар, чунки то имрӯз, модар, кӯи ту дар ёд нест. Рафтам аз занҳои пири деҳа кардам ҷустуҷӯ, рафта бо санги мазори ту намудам гуфтугӯ. Гӯш кардам рафта ҳар як ҷунбиши шохи дарахт, бо гиёҳу сабзаҳои дашт гаштам рӯбарӯ. Руд мегуфт, ки ӯ оби маро нӯшида буд, кӯҳ мегуфт, ки дар оғӯши ман кӯшида буд, ғӯза мегуфт, ки карбоси маро пӯшида буд, доя мегуфт, ки бо ман шири гав ҷӯшида буд, чашма мегуфт, ки омад кӯза бар сар пеши ман, хор мегуфт, ки пояш кард захми неши ман, барқ мегуфт, ки аз ман буд чашмаш дар гурез, абр мегуфт, ки буд дар гиря кардан хеши ман. Шаҳд дар комаш ҳамеша талхтар аз заҳр буд, ҳам шариат, ҳам тариқат сарвари бадқаҳр буд. Модари бечораи ту мухтасар сар то ба по як зани носудаю як мушти пар дар даҳр буд. Як зани дигар, ки дар деҳ беш аз 100 сол дошт, модарат мегуфт, ӯ дар кунҷи лаб як хол дошт. Кулчару занҷирмӯ дар қадду қомат чун ниҳол, гар саволе ояд аз мулло забони лол дошт. Модарам, дар ёди ту гашту гузоре мекунам, баҳри меҳри ту дили худро мазоре мекунам, хизмати шоиста бар ёру диёре мекунам, назми худро бар сари қабрат шиёре мекунам. Дӯст дорам, модарам, бо ёди ту қишлоқро, рӯдҳои нуқрагину нилгун офоқро, ҷилвагар дар боми мактаб лолагун байроқро, Ҳамзамон қишлоқиёне дар муҳаббат тоқ ро. Шеър гӯям ояд аз шеърам садои модарам. Деҳа гӯям бар сарам ояд ҳавои модарам. Сол хӯрда гарзане рӯзе дучор ояд ба ман, гӯямаш ки бош то ҳастам ба ҷои модарам. Гӯянд маро чу зод модар, пистон ба даҳон гирифтан омӯхт. Шабҳо бари гаҳвораи ман бедор нишасту хуфтан омӯхт. Дастам бигирифту по ба по бурд, то шеваи роҳ рафтан омӯхт. Як ҳарфу ду ҳарф бар забонам алфоз ниҳоду гуфтан омӯхт. Лабханд ниҳод бар лабонам бар ғунчаи гул шукуфтан омӯхт. Пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастаму ҳаст дорамаш дӯст. Модар, номи ту чунон бузургу муқаддас аст, ки ҳама бо ин ном мефахранду меболанд. Ҳар кас симои дилчаспу меҳрубонаи модарро мебинаду рӯҳаш тоза мешавад ва мехоҳад сарбаландии шоми модар бошад. Шоир беҳуда нагуфтааст: ҳамаи фахрат ҷаҳон бо номи модар, тамоми одамон бо ном модар. Ба хуни дил ки моро парваридааст, дар охир пухта гардад хоми модар. Мо бояд модари худро ҳурмату эҳтиром кунем ва ҳар панду андарози ӯ, ки болотар аз симу зар аст, бигирем. Ҳар кӣ бошад соҳиби ақлу тамиз, модарашро доимо дорад азиз. Модар барои мо ҳама чиз аст, ҳам нури басар, ҳам ҷону ҷигар, ҳам равнақу барор, ҳам маънии рӯзгор. Хайру саховат. Айё модар, ҳазор аҳсан ба номат, ба он заҳмат, ба он лутфу каломат. Намегардӣ фаромӯш аз дили кас, ҳазорон саҷда меорам ба номат. Орзуи модар. Рӯзе аз модарам пурсидам: модарҷон, шумо дар дил чӣ орзу доред? Модарам гуфт: орзуи ҳама модарони рӯи дунё ин дидани хушбахтии фарзандонашон мебошад. Ман ҳам орзу дорам, ки ту дар оянда шахси фаъолу боилм шуда ба халқу ватанат хизмат намоӣ. Ман аз ин суханони модарам ба шавқ омада, ба шири поки сафедаш қасам хӯрдам, ки дар оянда фарди боилму маърифат шуда ба халқу ватанам хизмат намуда, модарҷонамро ба орзуяш бирасонам. Ва ин шеърро барои модарам сароидам. Қасаме ба шири модар, қасаме ба номи модар, ду ҷаҳон киро надорад ба як эҳтироми модар. Нигарам ба мурғи хуршед, ба намози шоми модар, чу фаришта менишинад ба канори боми модар. Ғами дил диҳад азобаш, бупарази дида хобаш, ба назар надорад охир шаби бардавоми модар. Ба намози бомдодаш талабад ҳама муродаш. Ба раҳи умед бошад нигаҳи мудоми модар. Зи дуои мустаҷобаш ба ҷаҳон расад савобаш. Равад аз азал паёпай ба абад паёми модар. Равад аз азал паёпай ба абад паёми модар.